ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, болельщикои канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, ҳама каса хубен. Ирӯз 6 январи соли 2024 Саудо ТВ боз қисми хонаҳои фурӯшии Душанберо сар мекунад. мақсад хонаҳо ҳамаш аз дохили Душанбе навора без пропуска тамошо кунед. барои реклама муроҷиат бикунед. замин, мошин, хона, квартира, техника пара чизе боша роӣ кунед. реклама када фурӯшда мегзорем 1000 рубл 107 сомону 50 дирам дар бонки Эсхата имрӯз 6 январи соли 2025. ирӯза наворда ҳастай дӯстон азиз. хонаҳо фақат аз дохили Душанбе. беҳтарин хонаҳои детажаи коробка 169 000 сомона ҳастай. хонаҳои подвални ҳам ҳастай. хонаҳои заминӣ ҳам ҳастай. квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай аз дохили Душанбе фақат. наворда лайк занед, дар комментария нависен ки хонаҳо арзанда ба нархҳо ҳастанд нестанд. хулас аз нархҳои хонаҳо бохабар шавен. лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед. ман навора сар мекунем бачаҳо азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозимат тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кулоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Якай Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, ҳами як хонаи Хуросон эълон мекунем. далши ба қисми хонаҳои Душанбе мегзарем. навора бо диққат то охир тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ роӣ кардан дар ноҳияи Хуросон. дар деҳаи Гулрез хона дорои 8 сотих замин масоҳат, 4 дар хона кардагӣ. хоб гирди хона маҳкам кардагӣ. ҳамин ҳолат ина ҳамин состояние савдо карда мешавад. фикр мекунем ки хона коробка, болош маҳкам, гирдаш маҳкам, масоҳати 8 сотихаи 4 дар хонага кардагӣ муомилаи соз мекунанша. нарх 380 000 сомонӣ. ба сумми русӣ 3 515 000 рубл. барои маълумоти пурра рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp дар зери навор мондагиай худотон бо маълумоти пурра занг зад бигирен. хонара ба пеноблок, газоблок бардоштан. хулас занг зад масъя кунед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшии Душанбе. ана хонаи назди ҳавлигӣ, мана хона дута об дора. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, оби качайка ва оби давлатӣ. 4 ҳуҷрага, 5 сотих масоҳат. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, деҳаи Дарёбодда қарор дорад. хона ҳамин ҳолат. ремонтошам мақсад дӯстон бад нест. ҳар чизе ҳастае дар навор мегем, адресҳоро мефаҳмонем. баъд дӯстони азиз медонед чи ҳамин як чида камтар қарм кард, хай бахшиш ай ҳаматон. ҳамин навори пешина аз Душанбе хонаҳоро мондем. як бародар нависондае ки Саудо ТВ изо намекард чи хонаҳоро қимат мемонем. мақсад дӯстон ҳамин хонара мисол соҳибаш роҳӣ кард. ҳамин хона 349 999 сомонӣ. нархи ҳамин хона 4 ҳуҷра 5 сотих. ҳамин хонара ман метавонам ки 200 000 сомонам, чунки хона хонаи ман аст дӯстон. барои ҳамин дар ҳамин комментария хулас ҳамин ҳар хел гапҳо нашава, бо фикр мекунем хуб мешавад, чунки хонаҳои мо нест ки мо арзон монем. хонаи мардум ай. нашоти хона рақамҳои дастида занг занед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшии дуэтажа. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, ду этажка. ана нигоҳ кунед. 3 ҳуҷрага, масоҳати заминаш 3 сотих, гирдаш маҳкам. дар Душанбе, тарафҳои Калелинда қарор дорад. маълумоти бештар рақамоша занг мезанед. сади накунед. хона назди ҳавлигӣ, хона ремонтталабай дӯстон. кадомитон мегирен, далчи худтон ремонташ мекунед. нами ҳолат кардиян. хулас фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ. дар 300 000 сомон ҳамин хонара метавонед бихаренда, ремонт куненда зиндагиро сар кунед. лайкҳоро бизанед, фикротонро нависонед. агар аз дохили Душанбе хонахар бошед, ҳамин каналда подписатсия кунед.
далши навор дар рӯзай оли 10 минут боз видеоҳай. хулас беҳтарин хонаҳо, нархҳои арзонам мондагем, хонаҳои назди ҳавлигӣ далши ҳаст, боз квартирҳои фурӯшиам дорем. то охир без пропуска тамошо кунем. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. анаи хонаам астаи 2 этажа коробка кардагӣ, нархаш неки арзони бадай 2 этажка 4 ҳуҷрага масоати 4 сотиқ замин дар шаҳри Душанбе территорияи сементзавода қарор дорад. сементзавод Душанбе, срочно канечкаи автобуси 3 болои стоянкаи Хуҷанд Душанбе. кӯҳнагиш мақсад стоянкаи кӯҳнаи Хуҷанд Душанбе ҳавлӣ дар ҳолати таъмирталаб қарор дорад. хоб хонаҳоро ба сементблок бардоштаанд. нархшам мулоқа қимат нест. мақсад фикр мекунем ки ба нарх арзанда 165 000 сомонӣ. дар 165 000 метавонед бихарен. хоб агар бигӯем ки сементблок қатъи хона камтар хунук мия, хоб як қисми мақсад девола боз метавонед ба хишти пухта бардорен. мақсад фасадаш фикр мекунем ки состар мешавад. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ 4 ҳуҷра масоати 6 сотиқ замин ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, шаҳри Душанбеда қарор дорад. анами ҳолат хона дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. Ленинский район, аз роҳи калон 800 метр мақсад дур. свет ҳаст, мактаб наздик, обу ҳозираша нестай, ба насос бурорӣ мешавад. 4 дар хона и 6 ба 3. 2 хонаш ремонт дорад. харидори серьёзна занг занад, бо савдо карда мешавад. ҳамаи ҳолат кардагӣ муомилаи созам мекунанд. 2 хонаи ремонтдор, 2 хонаи без ремонт. хуб дӯстон, маълумоти бештар рақамоша монем занг мезанем. нархи хонаро мега ки 240 000 сомонӣ. дар 240 000 сомон метавонед бихарен. лайкора бизанем бачаи азиз, подписки, подписатсия фуромӯш накунен. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. қисми квартираҳода мегзарем. квартираи фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага квартира дар соколни этаж подвалда қарор дорад. як ҳуҷраи 38 метри квадрата мақсад як ҳуҷрагаи калон дар шаҳри Душанбе, территорияи Гипрозем. ремонташ ака дидесен ҳамин ҳолат без ремонт. коробка, соколни этаж, маҳаллаи Борбад, Гипрозем, пушти бозори Деҳқон. тагхона бо масоати 38 квадрат метр. иҷозати ремонт ҳастай, дом тайёрай, шкатур монтаж. хел мебинен ами хели ҳолат кадагиай. далши касе ки мегира худаш боз ремонташ мекуна. аммо апашкои ки занг мезанен, мисол 4 сол, 5 сол, 6 солае ки дар Русия қарор дорем, мақсад ҳеҷ не ки як хона бихарем. ҳамин хонаро ман фикр мекунам тавсиятон битум хубай 169 000 сомонӣ аз Душанбе ҳай. мақсад ҳастаи нафарое ки бисёр мардум мақсад хонахар аз Душанбе ҳай. ҳамида занг занем аз якнен. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ 2 ҳуҷра масоати 1,5 сотиқ замин дар шаҳри Душанбе дар Мошинбозор қарор дорад. ремонт фасон бад нест. ака евроремонтам набоша, не ки чем дига хонаҳо ремонтҳо созаем. Душанбе, Мошинбозор. ассалому алайкум мардуми хонахари Душанбе мегам. 2 ҳуҷрага 1,5 сотиқ замин масоат дорад. заминӣ, хоб кухни, баня дарунашда ба чизи чораакаш савдо мешавад. мактаб, варзишгоҳ қарибай мега. хоб Мошинбозор наздикиштай. харидори аниқ бошен занг занен. хоб ҳамин рақамҳои рӯекрамда 90 занг занен. нарха мега ки нарха 220 000 сомонӣ. ана шумо метавонед дар 220 000 метавонед бихаренша. хай бо худотон маълумоти бештарша аз соҳиб мулк дастрас бикунен. хоб навор чӣ хелай? нарх навор хубай, созай, бад нестай, қиматан арзонан? ҳатман дар комментария нависен. мақсад хонаҳои Душанбе дӯстон беҳад қиматай. ҳамиш арзоноша мондем. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага квартира дар 5 этаж 40 метри квадратӣ. шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинградда қарор дорад.
повороти Ленинград Душанбе. خب لنسکی رایون پنجم اتاج. خب در پنجم اشیانه خلاص قرار داره بهوده زنگ زدن ناراحت نکنه ремонту фасон хушрӯ бад нестай соз ремонт кардагиай як ҳуҷраи калони 40 метри квадрата. хоб нархам фикр мекунем нарх бад нест 300,000 сомонӣ ҳамин хонара нархаш муайян шуд. боз маълумоти иловагӣ маълумоти бештар аз соҳиб мулк номрои 0516 ҳозир занг бизанен масиҳат карда бигирен. хоб масъалаи лайкҳоро бигирем агар ҳамин навори пешина хонаҳоро аз Душанбе мондем бовар кунен гарин дастгириши раҳмат ба ҳаматон аддушӣ дастгирӣ карден ба ҳам хотир бо қисми дигари хонаҳои Душанбера наворатон кардем бачад чанд қад дастгирӣ бисёр боша бо хонаҳоро зиёдтар мебинем. мегзарем ба ноҳамин квартираи фурӯшӣ. ана квартира мана квартира. квартираи фурӯшӣ аст ки дуҳуҷрага квартира дар 8 этаж 48 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино ба як дона сурат қабул кардем. далчи маълумотоша гӯш кенак ку соҳиб мулк дар адрес чӣ гуфтагиай. Душанбе ноҳияи Сино дуҳуҷрага 8 этаж 48 метри квадрат. хоб срочна фурӯшӣ воқеъ дар Городок пеши Конечкаи 58то. хона таъмири нав таъмири беҳтаринай мега. хоб нархам нархи мақсад фикр мекунам ки дуҳуҷрагада у қадар нархи баъдам нестай. хоб 430,000 сомон меган дар Душанбе ноҳияи Сино дар вайни Городок у Конечкаи 58то бача чизҳои гипразен болотарак фикр мекунам тарафда мақсад. худотон бо маълумоти бештар занг занен. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага квартира дар 4 ошиёна дорои 36 метри квадратӣ территория 33 Маяковский шаҳр Душанбе ноҳияи Синода қарор дорад. срочна фурӯшӣ дар Маяковский пеши парки Мироненко доми 4 этаж хона дар 4 этаж доми кирпичнӣ. хоб кирпичнӣ доми 21 лави роҳи калон якхонага духонага кадагиай. хоб ба чизи чорааш фурӯхта мешавад баъдан ремонтошам бад нест беҳтарин ремонтам чихел дар видео мебинен. хулас нарха мега ки 430,000 сомонӣ муомилаи соз мешавад. худотон бо маълумоти бештар аз соҳиби ҳамин хона занг зад дастрас бикунем бача азиз. хоб комент данависен аз куҷо то чанд сума кадом территория Душанбе то чанд квадрат хона дар кор. мо ҳамин комментариҳои шуморо мақсад ба назар мегирем навора далши боз видеои баъдина мемонем дӯстон. мегзарем ба 11-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки дуҳуҷрага квартира дар 3 ошиёна 41 метри квадратӣ дар Душанбе Корвон. духонагаи фурӯшӣ дар Корвон дар рӯпарӯи завод дар ошиёнаи сеюм бинои 3 ошиёнага об ва барқ доимӣ. хоб дорои ҳуҷҷатҳои 100% дар назди роҳи калон ва мактаб қарор дорад. масоҳат 41 метри квадрат. маълумоти бештар дӯстон бо худотон занг занен 369,000 сомонӣ мега. чӣ хел мебинен ремонтҳо баъд не фасон хушрӯ. хулас ҳам хеле гап лайкҳоро бизанен чанд қад дастгирӣ зиёд шавад бо қисмати хонаҳои дигари Душанбе навор карда мешавад. мебинем дастгирӣ бисёр бошад комментҳоро мехонем чизе ки ёфтем чизе ки хоҳиш кардем ҳамаша мондем. фақат ҳамин як лайк подписатсия бача азиз. номерои ма барои реклама кардан мошин замин хона квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира аренда комната ё нафаре ки хонаҳотон аренда меспорен бародаре ки заминшон дар курай дар комментариё менависен фақат дар WhatsApp нависонен навори баъдина эълонтон мекунем ёфта метем иншоалло. лайкҳоро монен максимални подписатсия кунен зиндаву сарбаланд бошед.